бекорӣ вабои тан аст. модом ки бекорӣ дард меорад, пас ҳар лаҳзаву ҳар соат бояд омӯхт ки ҳунари волоро ба даст овард. дуруд бинандагони азиз, чун ҳамешагӣ барномаи навбатии эҳёи ҳунар аст ва имрӯз мо меҳмони хонадони апаи Хонбибӣ гардидем, то аз ҳунари волояш шуморо огаҳ созем. аз асрҳои пеш мафҳуми кокол дар байни тоҷикон бо истилоҳи ҷамолак, пилта, пӯпак, пилик ва ғайра номбар шуда, истифодабарандагони он асосан занону духтарон мебошанд. аз ҷумла дар ноҳияи восе онро чолбандак ва шаддае ки дар давомаш пайваст мекунанд чолбандгирак мегуфтанд. оро додани мӯйҳо, бофтани кокол ва овехтани зеварҳои ороишӣ байни занону духтарони тоҷик суннати дерина буда, дар ҳар минтақа бо тарзҳои мухталиф роиҷ аст. дар замонҳои қадим вақте ки занону духтарон мӯи худро майдабофӣ мекарданд, дар нӯкаш аз пахта ё карбози сафед кокул мебофтанд. кокулро аз ришта ва аз ҳар гуна сангу муҳраҳои ороишӣ тайёр мекарданд. равиши бофтани он бо чунин тарз сурат мегирад. 3 қисми риштаи сиёҳи ғафсро гирифта бо ҳам мебофанд. сипас ба онҳо муҳраҳоро мувофиқи нақш ё гули марбут буда мегузаронанд. дар минтақаи Бадахшон кокулро аз риштаву сангу муҳраҳои сурх ва дар баъзе ноҳияҳои дигар аз ранги сиёҳу сафед омода мекунанд. меҳмони имрӯзаи барномаи мо Барот ва Хонбибӣ мебошад, ки аз синни 12 солагӣ ба духтани куртаҳои чакан, сӯзани дӯзӣ, гулдӯзӣ машғул буд. ӯ барои омӯхтани ҳунарҳои нав ба нав ҳамеша ҷаҳду талош меварзид. маҳз кунҷкопии ӯ боис гашт, ки апаи Хонбибиро бо номи Кокулбов мешиносанду ҳурмату эҳтиромаш менамоянд. тӯли 8-9 соли охир ҳунари кокулбофиро омӯхта, то имрӯз ин ҳунарро идома дода истодаасту хеле хушбахт аст. дар якҷоягӣ бо ҳамроҳи келину набираҳояш омода намуда, кокулҳои зебо, банди гаҳвораву чодар ва гарданбанду дастмонаҳоро омода месозад. дар баробари ин ҳеҷ як намоишҳову озмунҳоро бе иштироки ӯ тасаввур кардан имконнопазир асту ҳамеша ҳунараш дар марази тамошо аст. ҳамаи набираҳояш кокулҳои зебо дар сар доранду баробари рафтан ба хонаашон мӯи маро низ бо кокулҳои зебои омода кардаашон оро доданд. арзи сипос менамоем, ки вақти пурқимати худро дариқ надошта розӣ шудед то саҳме дар барномаи мо гузоред. хуб, апай Хонбибӣ, мехостам сараввал аз шумо пурсам, ки анамин ҳунари зеборо аз куҷо омӯхтед? чихеле ки мегӯянд ҳар чизро овони хурдӣ ҳаст ва мехостам бидонам, ки анамин ҳунари шумо ба овони хурдиятон ягон рабт дорад ё на? бале, ман ай хурдӣ, ай 12 солагӣ худам шавқу ҳаваси ҳунар доштум. аввалаш шероздӯзӣ сар кардам, курта пора мекардам. оҳиста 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 бибимо ин ҳунароя медонистанд, мекарданд, ҷома дӯз буданд, курта дӯз буданд. ман воя дида ҳавас карда ба ин корро ҳавас доштум. оста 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 хай ба хонаи шаҳвар ки рафтем, ин ҳунаро хо рафт. баъде ки бачаҳо калон шуданд, баъд ман ба ҳунари хеле сар кардам, кокулбофӣ, банди гавора, банди чодар, ба набераҳо ана ҳунар омӯхтам. баъд шогирд қабул кардам. шогирдома як моҳ шуд, ки шогирдоя ман диплом дода гусел кардам. ин ҳунар ба ман маъқул. вақти бекор шитанда ин ҳунар ба мо фоида меберад, барое ки зиндагӣ моя пеш мебарем. ана хело беҳбудӣ дорем дар зиндагӣ. аз хурдӣ
ба намин ҳунар шавқ доштед ё мехостед касби дигареро интихоб намоед? ман аз хурдӣ қалама мезадам, куртаи чакана медухтам, ана ин корам мекардам, тоқидӯзиям мекардам, ана тоқиҳое ки мана ҳозир пешам ба хастан, ин тоқидӯзиям мекардам. Оста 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 бо ба ин ҳунари кукулбофӣ гузаштам. ҳозирашда ман ҳамаи ҳунара пеш бурдистам. тӯли чанд сол мешавад ки ин ҳунарро пеш мебаред? тӯли 9 сол мешавад. аз хурдӣ гуфтед ки омода мекардед. аз синни чанд солагӣ буд? аз синни 12 солагим буд ва шероз буд. хайку шерозӣ мушкил нест. такша медухтем, рӯдӯзӣ мекардем. хай ҳеҷ кас бе шогирд истода намешавад. ба шогирдӣ муаллима мо буд, моя шогирд гирифтан, хай мо он короя ёд гирифтем. оста оста бо мана худамон муаллима шудем. хеле ки мебинем манам қадар ҳунарҳои зеборо шумо омода месозед ва дар аввал дидем ки ҳамроҳи оилаатон, набераҳо, келинҳо низ ба шумо ёрӣ мерасонанд. ба ҳамаи онҳо худатон омӯзонидед? ҳамаи онҳода ман худам омӯхтам. мана набераҳом пӯпак мебуроранд, мурра мепечонанд, мурра мегузаронанд. келиномам ҳамчунин. келини калонимам, келини майдакиёмам, хурдиё, ҳамаш ин ҳунарҳои мана дар ҳамин 9 сол аз худ карданд. тӯли мана 8 сол мешавад инҳо ҳунарро ки омӯхтан аз хоҳари худ. мо ҳам баробари хуштоманам ҳунарро омӯхтему аз худ карда то ҳол мана кор мекунем. 10-15 минутро тайёр мекунем. ма фақат поёнашро, болашро мана хуштоманам тайёр мекунад. муҳраю пупаку зангулай ваяша ман худам. муҳраҳоро ма гудакҳо мода мекунанд, мана духтаракон шогирд тайёр кардаги хуштоманам шогирдонашон. ҳама якҷояк ҳунарро пеш мебарем оилавӣ. акар ҳозир ман гӯям ки пӯпак буроритон ба дамобани 1 соат 30 дона 50 дона буроварда метиям ман ба. пӯпак ҳамин қисмат бошад? ҳамин. иноя набераҳо мебуроранд, келино мебуроранд, мурра печонӣ мекунанд, мурра гузоронӣ мекунанд. ин кори як одама пеш бурдан осон не. ин бисёрӣ коркунӣ ки оилавӣ баъд кор пеш меравад. ҳар як нафарашон барои худ вазифа доранд ва медонанд ки кадом қисматро омода созанд. ҳар нафарашон худшон доранд. пӯпака набераҳо мебуроранд, мурра келино мегузаронанд, келино мепечонанд, зебу зинат медурорандшона. ва дар ин дастгоҳе мебинем ин барои гаҳвора ва чодар мебошад. дастӣ мебошад ва дар вақти суҳбат гуфтед ин ҳам ин дастӣ аст. ина ба даст мебофем. ба ин асбоб не? ин ба ин асбоб не. ина ба даст мебофем. барои шумо кадомеаш осонтар аст, дастӣ ё дар асбоб буда? акун ин дастиш камтар қиинтар аст. ин коре ки ҳоли дар дукон аст, ин осонтар аст. дар як рӯз ман 10 8 мебурорам духтанда. дар як рӯз кокулҳоям 10 15 буровара метонем. хуб аст ва мехостам бидонам ки дар чӣ қадар намоишҳо иштирок кардаед? ман бисёр намоишҳо дар ҳамин 9 сол бисёр ҷоҳода рафтам, иштирок кардам. баъд тӯҳфаҳо додан моя раиси ноҳия Сами Шарифу бисёр дастгира. аз вай кас ман бисёр миннатдор ки куҷое ки хоҳад моя таклиф мекунад, мо ба ҳамон таклифи ҳамон кас мерем. дар хотир дорам ки вақте ки талабаи мактаб будам, синфи 10 ё 11 мехондам, дар яке аз намоишгоҳҳо иштирок намудем ва он ҷо намоиши либоси миллӣ, тоқиҳо буданд ва вақте ки сайёҳон мегузаштанд, хеле дар ҳайрат мешуданд аз ҳунари тоҷикии мо, аз ҳунари миллии мардуми мо ва намон тоқиҳоро занҳо дар сар гузоштанду акс ҳам гирифтанд ва мехостанд ки харидорӣ намоянд. пас мехоҳам бидонам ки аз ин ҳунари волои шумо анамон сайёҳон чӣ гуна худро эҳсос мекунанд ё вақте ки мебинанд чӣ гуна мешаванд? вақте ки сайёҳон ба пеши мо тамошо мебаранд, кокулоя бандои чодара нигоҳ мекунанд ки ино ба чӣ дар кор, чӣ да кор мефармоед шумоон. мо мегӯем барои арӯсон, барои набераҳомо, барои духтаракон ки кокул да бофанд, иноя ба чодар мезананд. тоҷикои мо банди говора мекунанд. барои анамин ба ё ҳавас кара кокулоя бисёртар тӯҳфа мебаранд. аз Ӯзбекистон омада виставка омадан одамои ӯзбекистонӣ бисёраш кокул, бандои чодар
گرفتن توفه بردن. از این برمیاد که هنر شما بیرون از تاجیکستان هم رفته است و در انامین آزمون ها و نمایش هایی که اشتراک می نماید جای های نمایان را گرفته؟ خیلی جایان نمایان یکم جای گرفته بودم. بعد آستا با خیلی دیوم سیم ویستافکاده هم خیلی وحشتگه. من با سپاس نامه ها توفه ها بسیار دادن. خوب است. و وقتی که به نمایشگاه ها می روید وقت می شود برای آماده کردن؟ بله ما وقتامو بسیار وقتی که می بیم در یک هفته یک بار میشد در یک ماه یک بار میشد با وقت زیادی ما هست که ما کارامو تیز میکنیم. ما در یک روز 15 تا 10 تا 8 تا میبریم که از انمان نمایشگاه ها لحظه خاطرمانی داشته باشید برای امان میگفتید؟ ما نمایشگاه رفتیم برای همین هنرامون. بعد نمایش هنرامون گرفتن دست خوابونی کردیم انا شخمات زنی کردیم. خیلی با جای نمایان گرفتیم با توفه دادن مویا. یعنی با ورزش مشغول شدید و همچنین شахمات بازی کردید. در اولی برنامه شما گفتید که با سوزنی دوزی هم مشغول بودید. چرا تا امروز آن هنر رو در بین انامین کوکول ها و بند گهواره شما نمیبینیم؟ ما اکو وقتای زیادی ما خیلی چی با همه حواس ما غلطید دیگه گلدوزی و انا قلمزنی نکردم. یک هنر رو که گرفتید؟ یک هنر قطعی شوق و حماسم همینو بشد و این رو ادامه میدید؟ اینو ادامه میدیم. بهترین است. کمی درباره جوانی قصه میکردید. آن وقت چگونه آماده کردید؟ مشکلی ها بودن در اول؟ وقتی که یوش بودم ها مشکلی ها بود. میخواستم که یک کس من نشون دهد که من چخیل کرتا پورا کنم چخیل دوزم. حواس داشتم کرتا پورا کردم. کاغذ میده میکردم نمیشد. پورا میکردم بازدی آمد نمیکرد. بعد آهسته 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 با لختک ها کرتاچه دوختم. بعد معلم من بهای 5 میموندن که اینا تونستی که لختکچه دا کرتا بافتی. لختک میبافتم ای رشته بعد چوبا دا گرفته لختک میبافتم. از خورده که شوق و رغبتی زیاد داشتید تا اینجا؟ بیکار نیستم خودم کار میفرمایم. بهترین است. وقتی که گفتین نبیره ها هم با شما یاری میرسونند آنها چه هنری نو آموختن میخوان و شما تا چه اندازه به آنها کمک میرسونید؟ خیلی وایهایم ما دیده حواس میکنن که بیبی ما هم نشون ته و هم حواسمندی همین کارها هستن. آیندی من دوام میتیم. یعنی شاد هم هستید از این؟ بله به حد شاد هستم. گفتید که 15 نفر شاگردان را شما درس یاد دادید، هنر آموختید. اولی که آنها آمدن چگونه بودند؟ شاید نفر از آنها سوزن و رشته رو به دست گرفتن نمیتوانستند. من 15 نفر طول 3 ماه درس دادم شونه و یا سوزن گذرانده رشته گذرانده نمیتونستم و یا قینی کردن عذاب کشتن 1 هفته 2 هفته. بعد در این 3 ماه علاقه ای خود کردن. من وایهای دیپلم دادیم گسیل کردیم. خب بس یعنی با باوری گفته میتواند که آنها نیز در آینده برای خود کسبی را آموختند، هنری را آموختند. هنری که ویا ایمن آموختن و یا با باوری تمام کردن دیپلم سرخ گرفتن با های 5 قطعه همش تمام کردن. شما در اول ذکر نمودید که طول 9 سال می شود که همین هنر را ادامه می دهید و در طول این 9 سال چقدر شاگرد را تربیه نمودید؟ من طول 9 سال کار کردم فقط همراهی کلینو نبیرو کار کردم. بعد دیگه اشوری اهالی من با تکلیف کردن من طول 3 ماه انا گفتن که بیا طلبه گیر درس ده. بعد من طلبه گرفتم طول 3 ماه شاگرد تیار کردیم. اشوری اهالی شوری اهالی من 3 بار امتحان کنی آمدن. من طلبه سنجیدن خیلی بهبودی نگاه کردن. بعد ویا اومده با هاشون ماندن و بعد دیپلم شوری اهالی دادن. با شاگرده که در حیرت گذارد استاد را و میخواستم بدونم که تا امروز کدام از شاگردان شما را در حیرت گذاشتند؟ شاگرده که من کلینم من در حیرت میموند ای خودش بسیار و پیشنهاد میکند یا که نبیره هم من از شاگرده که خیلی نو تیار کردم و یا گسیل کردم ممکن کار برده سه باشه نکن. این نقش ها رو از کجا آماده میکنید یا اینکه در انمان اولی که آموخته تا امروز انمین نقش ها رو ادامه میدید؟ وقتی که من همسایم این کار سر کرده بود رفتم من دیدم افته که گردی چوب در توب میخورد. من علاقه در حیرت بوندم که چه وای رشته گردی
чуб да тоб мехӯра. вай ранги шероз нест гуфт вай ҳамиқа тоб мехӯра ришта. бояд ман бинам гуфтам вая. ман ҳавасам бисёртар шуд ин шерозда. як бор нишон дод натонистам, ду бор нишон дод натонистам, сеюм бор аллакай ман ина ай худ кардам. ришта партоиша, ришта гузарониша, инам кори осон нест. инам қинтаракай. ин ранги атласбофӣ мепартои нақшаша. чихеле атласоя нақш мепартояну дуконда мезанан, ин монанди атлас аст. ҳамун таги боло ки мерад диде, ин ришта мобайн қарта нест. дута мех ина кор мефармояд. мех таги боло мекунад. хуб ва намин дуконро ки омода кард? ин дуконро писарчам. писаратон? хуб арӯи дукони вай ҳамсоя омода кардак. ва мехоҳам бидонам ки анамон кокулҳои омода кардатон, анамхе кокулҳои зеборо киҳо зиёдтар дастрас менамоянд? ин кокулҳое ки ман калонҳо ҳастад, келинчакҳо, духтарои синфҳои 10-11 арӯсҳо бисёртар вай мекунанд, сарошонда мекунанд. ин кокулҳои мана раққосаҳои гулрезе ки ба ман фармоиш доданд, ман кардам. 100-200 нафарда калону майдада дастрас кардан гирифтан. 2016 будин гулрез ман ба фармоиш додам. ман ин короя 2016 бад 200 нафари гулдухтаракон тайёр кардаги будам. яъне анамон дастаи ансамбли рақсии гулрез омада фармоиш доданд. аз куҷо онҳо пай бурданд ки шумо омода карда метавонед? дар намоишҳо будам. ай намоишҳо мана дидану кор фармуданд. хуб то имрӯз дар намоишҳо нафармоне мешавад ки шуморо мебинанд ва боз фармоиш медиҳанд? рақамҳои телефон моя гирифта ай боғчаҳо барои бачаҳо ман ин сол наврӯзида ана 30 нафар бачада 30 нафар духтар ба ана ман тайёр кардам. банди миён кокула. беҳтарин аст. ва анамин ҳунари шуморо пештар, солҳои пештар чӣ гуна қабул мекарданд ва имрӯз чӣ гуна аст? солҳои пештар қадар талаб карданашон кам буд. акун дар ҳамин 2 соли 3 соле ки президенти мо ба мардум ина пешниҳод кард, бисёртар шуд. яъне шавқу ҳаваси духтарчаҳо бисёртар шуд. хуб аз рӯзе ки пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, вақте ки анамин ҳунарҳоро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд, аз он рӯз ҳунари шумо серталаб шуд. пешвои миллат вақте ки пешниҳод карданд намеш ҳунарҳои мардума, одамҳо бисёртар талаб карданд моя, бисёртар ҳавасманд бисёр шуд. мода бо беҳбудӣ шуд. ҳунарҳои моно бисёртар қадр карданд дар ин вақт. ҳамчун як ҳунарманди ҳирфаӣ ба нафароне ки ҳамин касбро, ҳамин ҳунари волоро аз худ карданиянд, чӣ тавсияҳо доданӣ ҳастед? ман тавсия доданиям ки ҳамин гулдухтарони тамоми тоҷикистони мо, тамоми духтарони ҳавасманд шаванд бар ҳамин ҳунарҳои мо, ки дар зиндагӣ худашонро омода кунанд, пешрафи зиндагӣ кунанд, ҳунар аз худ кунанд, ҳавас одам дар ин зиндагӣ ҳавасманди ҳамин хел шавад, мондагии худшон намедонанд, хор намегарданд. бинандагони азиз, чӣ тавре ки медонем ҳар кореро анҷомест ва инҷо барномаи навбатии эҳёи ҳунар ба анҷом мерасад. тамошобинони азиз, агар ҳунару маҳорате доред ва мехоҳед онро ба тамошобинон нишон диҳед, пас расме аз ҳунаратонро ба инстаграми барнома фиристед. агар ҳунаратон ба талаботи барнома ҷавобгӯ бошад, пас шумо иштирокчии навбатии барномаи эҳёи ҳунар мегардед. хайр бинандагони азиз, то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.